ҳамаш тамом шид ишқи кӯдаки ту ҳоли мефорид қисса тамом шид вақте ки шинох ки бидума беғарзи форма ҳичи надоштам сара бардорам ҳамаш мешава бадтарак не интизор нашав ҳичи намеша ҳақорат мекинам махдума чо када метонам тақдирам ҳамияй ман орзу мекинам дигаро мебина қоидаша мияй дунё дига шид манда ҳамун хел кака бич набирава ай ман касе да бармай ҳаётам зур меша умедам ҳамияй қоидаша мияй бирава ай ман касе да бармай капешон да сарам мегирезам май ҳамаи одамо мебурам ҷое ки мара набинанд ҳичка набоша вакруг зиндагӣ меҷиқама кори мекинам набинам ҳичкара сарма меқапам баъзан дозанам искинам астима бозӣ намекунам зиндагӣ дуруғ ай ҳозир тамом кардам фикрои кунара хидмат нигоҳ дорам зебии рӯзо ман нестам ку ҳама сароси ман медава ҳар су ман нигоҳ мекунам мековам раҳма ҳамаш тамом шид ирӯза хай мегум шавам саҳар шид